салом алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзои гурӯҳи ангурвабоғ. имрӯз 5 майи соли 2024 мебошад ва гурӯҳи зудамали мо пайванд карда истодаанд. мо хеле ҷои пайванд намеравем. ҷое ки ҷурамон буд омадем. ҷое ки манам хеле баланд аст. агар ки хеле ҷангал бошад, бисёр кораш безеб аст. инро тоза карданаш як амри маҳол аст. барои ин пайванд кардан бояд ки аз баҳор анахел тайёр карда мемонданд. анахел дидед, болош ҳамин 2-3 медод ёки то 10 дона медод, бурида тайёр кардан дар кор буд ки 10 дона тияд. анахелашра агар ки муроем то бегона бояд кор кунем. ин вақти то бегона кор кардан нест, барои ки ин ҳам боша тоза кардан дар кор. ин бинед, ин ҳам задагӣ ҳам нест, ин ҳам тайёр кардагӣ нест. барои пайванд бояд тайёр шавад. анахел баҳор ҳаминҷа бурад ки аз ҳаминҷа як 10 дона наводаи нав бурояд ва баъд пайванд кардан осон мешавад, нағз мешавад. ҳарчанд ки мехелам бошад мешавад, лекин инаш мешавад пайванду охи наводаи нағз надорад, аммо наводао бурик. ин як ҷангал шуда мондагӣ. барои аввал ин хелашро даъват накунед. пайвандгароро ки бечоро безор мешаванд ба ҳам пули гирифтагишон. ин гурӯҳи зудамали мо пайванд кардааст. ҳам сиёҳ дар сабз, ҳам сабз дар сабз. якта кардем, дута пайванд кардем, анҷа 3 дарахт пайванд кардем. ина бинед, нимашро мо бурида партидем, барои ки ин буридагӣ набуд. ина бинед, ҳама ина бинед, мо маҷбур бурида партидем. ҳамин набояд бошад. инро бояд баҳор соҳиби хона тайёр мекард дарахташро барои пайванд. як 10 навор партидагем ки хел ниҳолро барои пайванд тайёр кардан дар кор. ман инашон пайванд кардем. 1 2 3 4 5 пайванд дар ин задем. боз инҷа пайванд кардем. инам ҳам хеле ҷангал буд. инашам тоза кардем. инашам ҷангал буд, тоза кардем. ана болош пайванд кардем. анам хеле ҷангал буд. ин ҷангалро тоза кардан як рӯзи дароз вақт дар кор барои пайвандгар. барои ҳавай пайвандгарҳо ин хелаша намераванд. ин пайванд намешавад. инро бояд ки баҳор аинҷа мебуридан 10-15 20 навда мерафт ки баъд пайвандгар 10 таша зада 10 дигарашро канда мепартофт. ин хеле ҷангал набояд бошад пеш аз пайвандкунӣ. ҳамдиёрони азиз, ин буд як навор аз гурӯҳи зудамали гурӯҳи ангур ва боғ. хеле пайванд мекунанд, лекин болои чӯло буроварданам пас не. хай дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳбони шумо бошад.